салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Оғоз мекунем. аз оне ки аз дирӯз бо саҳифаҳои расмии бошгоҳҳои англисӣ дар шабакаҳои маҷозӣ мухлисонро ҳайрон месозанд. онҳо кимчи хеле як ишораҳои аҷиберо дар ин саҳифаҳо менависанд ва ҳатман чанд байрақчаҳои сурхро аз паси он мегузоранд. ибораҳо ё ҷумлае ки он ҷо навишта мешавад баръакси асли худ аст. ба таври мисол саҳифаи расмии бошгоҳи Манчестер Юнайтед навиштааст ки Криштиану Роналду бозигари беҳтарини давру замон нест. бошгоҳи Манчестер Сити дида мешавад ки дар ин ба истилоҳ флешмоб идеяро аз ҳамсояи худ дуздидааст. онҳо навиштаанд ки Кевин Де Брюйне беҳтарин бозигари Сити нест ва паси он чун анъана байрақчаҳои сурхро гузоштаанд. дастаи лондонии Челси бошад навиштааст ки ман фақат ба дастаҳои лондонӣ мухлисӣ мекунам, вале танҳо дар дохили Англия, дар бозиҳои аврупоӣ ин хел нест. бошгоҳи Тоттенхэм навиштааст ки Сон Хён-мин ба ман писанд нест. ҳоли ҳозир ба дастаҳои дигар Ливерпул, Эвертон ва чанд дастаи дигари премияраи Англия ин вирус нарасидааст, аммо инро то ҳол касе намедонад ки дастаҳои англисӣ бо ин флешмоб эътироз баён мекунанд ва ё аз чизе норозиянд. хулас мақсад то ҳол рӯшан нест. байрақчаи сурхе ки он ҷо гузошта мешавад чанд вақти охир мисли як муаммое дар аккаунтҳои машҳур пайдо мешавад ва онҳое ки чунин байрақчаро дар саҳифаҳои худ мегузоранд шояд надонанд ки ин флешмоб чӣ маъно дорад. аз рӯи назарҳо байрақчаи сурх маънои хатарнок, зараррасон ва ё бо сабаби ноадолатона муносибат ва ё рафтор кардан аст. аммо чаро ҷумлаҳо муқобили асл навишта шудааст то ҳол номаълум. ин аз дирӯз аст ки чанд дастаҳои англисиро ба ҳам овард ва аз ҷомеа чӣ асрореро дар худ пинҳон дорад. ҳама интизори онанд ки чӣ чизи муҳимеро дастаҳои англисӣ пинҳон мекунанд, вале дар охир мебинӣ як чизи бемаънӣ аст. дастаи акнун сарпарасти арабдошта Ньюкасл Юнайтед ба шикори дар ҷангали футбол сайтҳои беҳтарин баромад. онҳо оғоз карданд ба тағйири мавқеи аз ҳама одами асосӣ курсии сармураббигӣ. дастаи Ньюкасл ба ҳеҷ кас не ояндаи дастаро ба Брендан Роҷерс, сармураббии феълии дастаи Лестер Сити бовар карданд. онҳо бар он назаранд ки собиқ сармураббии Ливерпул гузина ё худ варианти беҳтарин барои кор дар симати сармураббигии дастаи Ньюкасл аст. агар ҷонибҳо ба мувофиқа биёянду Роҷерс кор бо арабҳоро бар уҳда бигирад, пас дастаи фонди арабӣ ба мутахассис 19 миллион евро маош дар як мавсим дода нест. инро журналисти машҳури фазои футболӣ Фабрицио Романо расонаӣ кард ва Фабрицио Романо яке аз боэътимодтарин журналистони фазои варзиш бонг ном баровардааст. хулас гумонам арабҳо ахиран бо пул футболро ба тамом дигар мекунанд. футбол ё илалазӣ ё улалазӣ. Александр Кокорин, футболбози русиягии дастаи Фиорентина дар Италия рӯзи хуб надорад. медонед барои чӣ? барои он ки бозиро наметонад. хулас чанде мешавад дар шабакаҳои маҷозӣ мухлисони итолиёвӣ, махсусан ҳаводорони Фиорентина, Кокоринро мавриди муҳокима қарор доданд ва аз бошгоҳ мехоҳанд ҳар чӣ зудтар аз шаҳри ин футболбоз халос шаванд. ин дар ҳоле аст ки яке аз журналистони машҳури итолиёвӣ Пиетро Лазерини ниҳоятан дар саҳифаи твиттери худ навишт ки Кокоринро бояд тобистон мефурӯхтанд ва ба ҷои ӯ ягон бозигари таҷрибадорро аз дастаҳои серия А меоварданд. ин бузургтарин иштибоҳ буд. онҳое ки ба сатҳи баланд расидани Кокорин боварӣ доранд ё бозии ӯро надидаанд ё ин ки кадом як романи афсонавӣ менависанд. моҳи январ Фиорентина бояд ин иштибоҳи худро рафъ намояд, навиштааст журналист. хайр то моҳи январ хеле маоши муносиб мегирад. баъд боз ҳамон ладдаву лабадаву кунҷи дари майкада. акнун сару садоҳои туби тиллоӣ ҳам майда-майда оғоз шуд. туби тиллоиро кӣ мегирад? агар ҳозир рӯи рост Месси бигӯӣ, мухлисони дигараш мепаронанд. аз ину маҷаллаи Франс футбол ҳам ту рамзан чанд футболбози дигарро ба хотири тафриқа наандохтану як нав одилона гузарондани маросим номнавис кардааст. мухлисони Роналду ба хотири хабари шумро шунидан омодагӣ гирифтан гиред. Месси ҳафтум туби тиллоиро мегирад ва барои Криштиану баробар кардани он мушкил меафтад. аз Маурисио Почетино пурсиданд ки туби тиллоиро бояд кӣ бигирад? ӯ гуфтааст ки ман ӯро бе ягон
ё номоздиҳӣ ба Месси медодам. Агар ҳоли ҳозир мураббии ӯ ҳам ки намебудам, туби тиллоиро бешубҳа ба ӯ медодам. Роберт Левандовскиро номзади дуюм ва Криштианоро номзади сеюм мемондам, гуфтааст Мауритсио Почетино. Туби тиллоӣ моли касест ки мавсими гузашта натиҷаҳои назаррас дорад, яъне Месси. ҳамлагари дастаи ПСЖ Килиан Мбаппе роҳи нави автобиография ё худ шарҳи ҳолро пешкаши мухлисонаш мегардонад. ӯ шарҳи ҳоли худро дар формати комикс пешкаш мекунад. Комикс ин формати тавассути расм шарҳи ҳоли худро нақл кардан аст. Автобиография бо исми номи Ман Килиан пешкаши мухлисони футбол мешавад ва қарор аст то 12 ноябр ба гардиш барояд. Қарор аст Мбаппе тиражи автобиографияи худро дар шакли комикс ба 300 000 баробар созад ва гуфтан ба маврид аст ки Килиан барои сохтани ин комикс ягон ниҳоди муносибро пайдо накард ва кор то ҷое расид ки ӯ барои ин корро анҷом додан махсус типография ё худ ниҳоди омодакунии комикс таъсис диҳад. Ба иттилои ҳуқуқшиноси футбол Делфин Верхейден дар ин автобиография ҳаёти воқеӣ ва заҳмату талошҳои Килиан Мбаппе тасвир карда мешавад. Мбаппе ҳоли ҳозир дар дастаи ПСЖ бозӣ мекунад ва дар ПСЖ махсусан дар хатти ҳамла рақобати шадиде барои лидери даста будан идома дорад. То ин мавсим Мбаппе бо Неймар чунин рақобат доштанд ва ҳоли ҳозир бошад Мбаппе ба қавле дар он ҷо 2-1 мезанад. дирӯз дар мавриди ба сармураббигӣ баргаштани Арсен Венгер ҳарф задем ва имрӯз дар бораи пири футбол мавзӯи нав баромад. Ин навбат мутахассиси 71-соларо яку якбора аз курсии сармураббигӣ ба майдони футбол ба сифати футболбоз медароранд. Гуфта мешавад ки Венгер бо футболбозони ба қавле андак-мандак не, балки бо президенти мамлакати Фаронса Эммануэл Макрон бозӣ мекунад. Хотиррасон мекунанд ки бозии хайриявия ба хотири беҳтар кардани соҳаи тиб дар Фаронса ташкил карда шуд ки дар ин бозии хайриявӣ футболбозони собиқи фаронсавӣ ва президенти ин кишвар Эммануэл Макрон бар муқобили дастае аз соҳаи тандурустии ин кишвар ба майдон медароянд. Ҳамдастаҳои Макрон ва Венгер футболбозони дастони фаронсавӣ аз қабили Марсел Десаи, Кристиан Карамбио, Руди Гарсия, Сони Андерсон ва Ален Жирес мебошанд. Дар хатти рости ҳамла бошад футболбозхонуми машҳури фаронсавӣ Лор Було бозӣ мекунад. Соҳаи тибро обод мекунем, гуфта мӯйсафедҳоро аз даст надиҳем. футболбози бошгоҳи Бавария ва мунтахаби Фаронса Лукас Эрнандес барои вайрон кардани манъи наздикшавӣ ба ҳамсари феълиаш Амелия де ла Оса Лоренте ба 6 моҳи зиндон маҳкум мешавад. Маълумоти мазкур дар баёнияи матбуотии судии Олии Мадрид нашр гардидааст. ҳанӯз соли 2017 ҳангоми ҳунарнамоӣ дар дастаи Атлетико Лукас дустдухтари худ Амелия де ла Оса Лорентеро зада буд. додгоҳи маҳаллӣ парвандаи марбут ба хушунати хонаводаро баррасӣ карда чунин ҳукм баровард: 31 рӯзи корҳои ҷамъиятӣ ва манъи наздикшавии ба ин духтар ба масофаи 500 метр. баъдтар ин ду дилдода дубора бо ҳам омаданд ва дар ҳамон соли 2017 тӯи онҳо баргузор шуд. бо вуҷуди ин ҳукми суд барои манъ будани наздикшавии Лукас ба Амелия боқӣ монд. тобистони имсол Лукас бо Амелия таътили худро дар якҷоягӣ гузаронданд. суд инро ҳамчун нақзи мамнуият ҳисоб карда ҳукм содир кард ки футболбоз 6 моҳ зиндонӣ шавад. ба иттилои АС футболбоз аллакай аз болои ин қарор шикоят бурдааст. қарор аст рӯзи 19 октябр мурофиаи судӣ баргузор шавад ва гумон меравад ки футболбоз барои вайрон кардани қонун ба 6 моҳи зиндон равона карда шавад. аҷаб дунёст ин дунё. ҳамсарат ба суд медиҳад, 6 моҳ зиндон мешавӣ ва баромада боз бо ӯ хушбахтона зиндагӣ мекунӣ. кобу ёб. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.